солҳои охир дар қаламрави ҷумҳурӣ иншооти зиёди варзишӣ бунёд гардида истодааст, ки ин омил метавонад дар рушди варзиши мамлакат заминаи мустаҳкам гузорад. аммо имрӯз то кадом андоза майдону майдончаҳо, толору маҷмӯъаҳои варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар самаранок истифода мешавад, ин дигар тарафи масъала аст. ба хотири пайгирии ҳамин мавзӯъ мо таҳиягарони барнома омадем ба шаҳри Истаравшан. тибқи маълумотҳои ба дастомада феълан дар шаҳр ду мактаби варзишӣ фаъолият мекунад, ки баъзаи асосии тарбияи варзишгарон маҳз ҳамин муассисаҳо ба ҳисоб меравад. вобаста ба имконияти мавҷуда масъулин баҳри пешбурди соҳа фаъолият мебаранд. дар шаҳр 13 намуди варзиш кори фаъолият мебарад. зиёда аз 50 мураббиён дар мактабҳои варзишӣ ва 15 мураббӣ дар клубҳои варзишӣ ва иттифоқи қасабаи ҳосилот кори фаъолият мебарад. ҳамчун 5 федератсияи варзишӣ ва 281 иншоотҳои варзишӣ барои 90900 нафари ҷавонон ҳамавақта хизмат мекунанд. дар шаҳр бисёртар намуди футбол, волейбол, гӯштини нунрумӣ, бокс, тенниси рӯи миз дар солҳои охир ва ҳамчун шохмот бисёр рушд карда истодааст. ин бинои мактаби варзишии рақами 2 шаҳри Истаравшан аст, ки фаъолияти худро аз соли 1978 шурӯъ намудааст. имрӯз бошад фаъолияти худро аз рӯи 10 намуди варзиш идома медиҳад. барои рушду пешрафти намудҳои варзиши олимпӣ ва тарбия кардани варзишгарони лаёқатманд, масъулини мактаб чораҳои муассир меандешанд. дар сексияҳои варзишие, ки дар ин муассиса фаъолият мекунанд, теъдоди дӯстдорони зиёди варзиш машғули тамринҳои пайваста мебошанд. мураббиёни риштаи бокс бо ҷалби бештари ҷавонону наврасон дар толорҳо ба омода кардани боксчиёни ҷавону наврас машғул мешаванд. ҳама рӯза дар мактаби варзишии мо толорҳои варзишии мо кушодааст. боксчиён, якчанд мураббиёни шоиста инҷо низ ҳастанд. таҳти ҳамаи мураббиҳо аз толорҳои варзишии мо ҳамавақт кушодааст. варзишгарон машқу тамрин мекунанд. ин намуди варзиш хело дар шаҳри мо пеш рафтааст. боксчиён дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ, байналхалқӣ иштирок карда истоданд. албатта монеаҳо, камбудиҳо ҳаст. кӯмак карда истодем, ҳаракат карда истодем, монеаҳоро бартараф карда машқу тамринро хубтару беҳтар кунем. яке аз роҳҳои асосӣ ба дараҷаҳои баланди варзишӣ расидани варзишгаронро мураббиён аз қадамҳои аввал омода кардани онҳо маънидод мекунанд. вақте мо ворди ин толор шудем, теъдоди зиёди наврасон бо шӯрушавқ тамрин мекарданду сайқали маҳорат. ба роҳ мондани риштаҳои олимпӣ, махсусан намуди бокс дар шаҳру ноҳияҳои кишвар албатта ба манфиати кор буда, барои тайёр кардани мушзанҳои касбӣ нақши муассир мебозад. ана ин толор дар деҳаи Лакат, дуртар аз маркази шаҳр ҷойгир аст. асосан ин бино замони шӯравӣ бунёд шуда, солиёни зиёд бекора буд. соли 2017 ки соли ҷавонон эълон гардида буд, бо ташаббуси бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр ва ҷавонони ин деҳа бинои мазкур таъмир гардида, барои машғулиятҳои боксчиён беҳтарин имконият ба миён омадааст. аллакай 2 сол мешавад, ки дар ин толор Аскар Хотамов, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Истаравшан, ки дар ин ришта таҷрибаи баланд дорад, ба наврасони деҳаи номбурда ва ҷавонони деҳаҳои дигар машқҳои доимии муштзаниро меомӯзонад. бино ба қавли Аскар, марҳила ба марҳила имкониятҳо ва натиҷаҳо дар ин самт бештар мегардад. дар риштаи бокс хушбахтона дар 2 соли охир дар шаҳри Истаравшан низ бисёр корҳои ба анҷом расонидем, ки солҳои пеш, солҳои сипарӣ гардида бокс дар сатҳи паст қарор дошт. чӣ хеле ки худатон хабар доред, солҳои 90 дар ҷумҳур дар Осиёи Миёна гӯем ки мешавад, вилояти Соғд намуди бокс яке аз пешқадамтарин манотиқ ба ҳисоб мерафт, ки солҳои
2010-2015 анча сатҳи паст қарор дошт. Мана барои ҳамин мо иқтидом гирифтем ки бо дастгирии роҳбари раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷабой Аҳмадзода як мактаби варзиши алоҳида барои бокс ташкил намоем. бино ба иқрори мураббиён маъмултарин намуди варзиш дар ин минтақа гӯштини юнону румӣ дониста мешавад, ки дар ин навъи варзиши олимпӣ шумораи зиёди ҷавонону наврасон машқварзӣ мекунанд. ин гурӯҳи варзишгарон дар толори мактаби варзиши рақами 1 омодагиву тамринҳои худро мегузаронанд. аслан мо як чизро мушоҳида кардем, ки барои омодагиву гузарондани тамринҳо ҳар як навъи варзиш дар ин минтақа махсус толорҳои худро дорад ва мутобиқи реҷаи тасдиқнамудаи мактабҳои варзишӣ тамринҳо дар соатҳои муайян бе ягон монеа гузаронида мешавад. тамоми ҷумҳурӣ ин чизро bedonанд. Мактаби мо яке аз мактабҳои пешрафта барои гӯштини юнони румӣ ҳисоб меравад. чемпионатҳои ҷумҳурӣ мешавад. ҳамин охири моҳи апрел 25-27 дар шаҳри Душанбе дар зали Динамои мусобиқаи байналмилалӣ гузаронданд. дар ҳамин вайд ва гӯштингирои мо рафта иштирок карда 5 нафар ҷои якумро гирифтанд, 3 нафар ҷои дуюм, боз ҷои сеюм, 5 нафар 6 нафар ҷои сеюм гирифтанд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки дар бисёре аз шаҳру ноҳияҳо махсусан мактабҳои варзишӣ тенниси рӯи миз ба таври боядушояд ба роҳ монда нашудааст. аммо дар мактаби варзиши рақами 2 шаҳри Истаравшан ба масъалаи рушду густариши ин риштаи варзиши олимпӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда, шумораи зиёди ҷавонону наврасон ба тамринҳои доимӣ фаро гирифта шуданд. дар фурсату фосилаи на чандон зиёд аллакай теннисбозони ин минтақа баъд аз иштирок дар сабқатҳои дохилӣ ҳадафу мақсад гузоштан сӯи мусобиқаҳои байналмилалӣ. мо 2015 сар карда будем ин намуди тенниси рӯи миза. рӯз ба рӯз дар ин варзиш бачаҳо хело шавқи зиёда пайдо кунанд. мусобиқаҳои бисёр мешавад байни вилоят ҷумҳуривӣ. бачаҳои мо хело дар ин мусобиқа нағз иштирок кардем. ҳозир мо ҳаракат дорем дар ин мусобиқаи республика тайёрӣ дида истодем. дар Душанбе мешавад моҳи июн. дар ин мусобиқа мо тайёрӣ хуб дида истодем. бачаҳо хело рӯз ба рӯз дар ин мусобиқа завқҳошон бисёр шуда истодаст. асосан рисолати мактабҳои варзишӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд мебошад, аммо дар ин миён муҳайё кардани инфрасохтор заруру саривақтест. бино ба гуфти мураббиён, як соли охир аз ҷониби мақомоти давлатии шаҳр ба онҳо таваҷҷӯҳи зиёд равона гардидааст, ки ин омил метавонад дар ба амалӣ кардани нақшаҳои созгор мусоидати фаъол намояд ва ҳамзамон чеҳраҳои нави варзишӣ ба воя расанд. من طول 4 سال است که با تنیس روی میز مشق و تمرین می‌نمایم و در طول این 4 سال با یک چند موفقیت‌ها نایل گشتیم. از جمله سال گذشته اوید به تنیس روی میز در جمهوری سزاوار جای سوم گشتم و هر سال در مرکز ولایت در شهر خوجند مسابقه برگزار می‌گردد. ما رفته بازی می‌نماییم و سزاوار جای‌های نمایان می‌گردیم. مشق و تمرین‌های ما بسیار خوب می‌گذرد. ما در یک هفته 3 مرتبه مشق و تمرین می‌نماییم و حالا باشد برای مسابقه جمهوری باز هم تیاری دیده ایستاده‌ایم و ماه ایول باشد در شهر دوشنبه مسابقه جمهوری برگزار می‌گردد. чуноне ки дар боло гуфтем, талоши масъулин бештар ба самти рушд додани намудҳои олимпӣ равона гардидааст. дар риштаи волейбол низ мактаби варзиши рақам 1 вобаста ба имкониятҳои доштааш фаъолият мекунад, аммо дар мусобиқаҳои сатҳи вилоят ва ҷумҳурӣ иштироки волейболбозони Истаравшан ангушшумор буда, то ин дам ғолиби ягон мусобиқаи сатҳи баланди дохилӣ нагардидаанд, ки сабаби инро масъулин чунин арзёбӣ мекунанд. шароити волейболо мо хуб барои дастгирии каманд вае ки dastavî мебошад волейбол дар ин соҳа байни худи шаҳр омодагиш бад не, но ина ҳисоб кунем агар байни вилояту байни ҷумҳур багӯем, агар нисбати мисол ҷумҳур дида ани мо
суст. сол аз сол шароити масъалаи ҷиҳати маблағгузорӣ ба соҳаи варзиш беҳбудиҳо ҳаст аст. мо ин кор намекунем. ман ҳозир солҳои охир аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр Исаравшан хусусан бо сифориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар манотиқи дурдасти шаҳр ноҳияҳомо толорҳои варзишӣ барои муносиб пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатамон зиёда аз 50 толори варзиши майдонҳои ва майдончаҳои варзишӣ ба нақша гирифтааст, ҳолон ки зиёда аз 12 адади толорҳои варзишӣ ва майдонҳои варзишӣ ба истифода дода шуд. 23 сол пеш аввалин тамринҳои худро теквондочиёни шаҳри Исаравшан дар ҳамин толор оғоз карда буданд ки то ин дам чандин дастпарварони толори мазкур аз мусобиқаҳои дохилӣ сар карда то ба сабқатҳои осиёву чемпионатҳои ҷаҳон ширкат намуданд. имрӯз 300 варзишгар дар 10 гурӯҳ зери роҳбарии Эркин Казаков дар риштаи теквондо ИТФ машқварзӣ мекунанд. дастоварди баланди теквондочиёни шаҳр солҳои 2012 ва 2014 ба қайд гирифта шудааст ки дар ин солҳо онҳо дар чемпионати Осиё ширкат намуда медалҳои нуқраву биринҷиро ба даст оварданд. имрӯз мураббиён бо дастпарварони худ тамринҳои доимӣ гузаронида барои бештар кардани натиҷаҳо талош мекунанд. албатта барои тайёр кардани варзишгарони касбӣ нақши мутахассисони кордон зиёд аст ки дар ин маврид низ масъулин кор мебаранд. пеш ҳамин як намуди футбол буд, и бокс буд пеш солҳо. ҳозир ман диди ки намуди 10 намуд шудан баъд мо боз мутахассисое ки мо кор ба гирифтосем, мутахассиси маълумоти миёнаи махсуси варзишӣ и маълумоти олӣ. он маълумоти миёнаи махсус дороя мо талаб кардосем ки барои маълумота олӣ кардан ба донишгоҳҳои душанбе ки панҷакен филиал дохил шавад, маълумоти худошона олӣ кунанд. мо талаб кардосем. дар сексияи машқи шоҳмод ки дар назди мактаби варзишии рақами 1 роҳандозӣ шудааст, бештар кӯдакону наврасон ба таълим фаро гирифта шуданд. муҷаҳҳаз буданд бо лавозимоти лозимаи варзишӣ имкон фароҳам овард ки дар 2 соли фаъолият шоҳмотбозони мазкур дар як қатор сабқатҳои сатҳи гуногун ширкат намуданд. дар худи ҳамин сол мактаби мо тавонист ки дар марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз 19 апрел то 26 апрел дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид, 8 нафар дар дастаи мунтахаби вилояти Суд иштирок карда соҳиби 12 ҷойҳои аввалу дуюм ва сеюм гаштанд. самараи ин дар он дида мешуд ки якум меҳнат кардан, ҳам аз тарафи мураббӣ бояд меҳнат карда шавад, ҳам аз тарафи шогирдон. дар пеш дар вилоят ҷоми раиси вилоят дида шудааст ки санаи 14 май баргузор мегардад. як нафар аз шогирдони мо Ҷумаева Шоҳсанам соҳиби роҳхат ба бозиҳои осиёӣ ки дар шаҳри Тошканд моҳи июн баргузор мегардад дарёфт намудааст. новобаста аз оне ки машғулиятҳо пайваста доир мегардаду шоҳмотбозон дар мусобиқаҳои дохилӣ ширкат меварзанд, мураббиён мегӯянд барои бештар кардани натиҷаҳо ба кӯмак ниёз доранд. мо ба бисёртар мушкилот ҷиҳати сармоягузорӣ ва сафархарҷӣ ки мо маҷбур ҳастем ки имрӯз ба падару модарон муроҷиат кунем. дар ин ҷо мо метавонем шахси баистеъдодро аз даст диҳем ва ногоҳ мешавад ки рафта наметавонад, оддӣ барои маблағаш набудан. дар асоси низомномаи ягонаи мактабҳои варзишӣ ва иловапулӣ дар мактабҳои варзишӣ нишон додааст ки барои сафарбар намудани ба мусобиқаҳои вилоятӣ аз тарафи
бахши корбоҷонон ва варзиши шаҳри Истаравшан ҳамчун мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри Истаравшан сафархарҷӣ пардохт карда мешавад. Лекин баъзе мусобиқаҳое ки байналмилалӣ бошад, агар ин бояд аз тарафи худи федератсияҳои варзишӣ ва кумитаи корбоҷонон ва аз тарафи худи раёсати корбоҷонон варзиши вилоятӣ бояд пардохт карда шавад. Лекин на ҳама мусобиқаҳо ба мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳрӣ дар минтақа маҳаллӣ имконияти пардохт кардан дорад. дар баробари рушду пешрафт ва оммавӣ гардондани риштаҳои гуногуни варзиш дар шаҳри Истаравшан ва ҳамзамон ба роҳ мондани сексияҳои варзишӣ, вале нисбат ба намудҳои миллӣ, махсусан гӯштини миллии тоҷикӣ таваҷҷӯҳ равона нагардидааст. ҷавоби ин суолро намояндагони мактабҳои варзишӣ якранг посух гуфтанд. мураббӣ надорем, мураббии гӯштини миллӣ надорем. тарафи мо ба акун тарафи ҷануб ба асосан гӯштини миллӣ тараққӣ кардаги тарафи мо ба ҳамин вай ба соҳаба мо вай надорем, мураббӣ надорем. барои ҳамин агар мо ба мураббӣ бошад, агар мо ин чиза вай ба монданон мумкин толори мисол гӯштингирӣ мо ба як ҳамин дар дохили мактаб 2 толори гӯштингирӣ дорем. ғайр аз ин як толор дар як деҳаи Вогат дорем, як толор як деҳаи Якабоғ дорем, толор дар бо деҳои мани Чорбоғ як толор дорем. ҳанҷо толорҳои варзишӣ барои гӯштингирӣ ҳай, фақат ба мо мураббии гӯштини миллӣ надорем. барои ҳамин асосан ҳамин ваяш сабабаш. мо ҳозир ҳамин як мутахассисе ки аз ҳамин донишкард маълумоти миёнаи махсус ё маълумоти олӣ дошта бошад, мо ҳаракат кардастем ки ҳамун мураббия ба кор ҷалб карда ҳамун намуди гӯштини миллия дар ҳамин мактаби мо кушоиму фаъолият барем. мутахассис ҳозир ваъда додастанд ки агар донишгоҳҳои хатм намуда ба мо биён, агар бо ҳамин иҷозати бахши корбоҷонон варзиши шаҳр мо албатта мо интизор ҳастем ки ҳамин мутахассиса ба кор гирем. таваҷҷӯҳи масъулин нисбат ба футбол дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда ба тарбияи бозингарони ҷавону наврас афзалият дода мешавад. дар майдону майдончаҳое ки дар шаҳр барои бозии футбол мавҷуд аст, ҳамрӯза теъдоди зиёди ҷавонону наврасон машғули машқу тамрин ва сайқали маҳорат мебошанд. ба гуфти мураббиёни мактабҳои варзишӣ, сафи наврасони футболдӯст бениҳоят зиёд буда майлу хоҳишашон низ ҳамора ба футбол аст ки ин барои оммавӣ гардондани футбол ва ҳамзамон тайёр кардани футболбозони касбӣ нақши калидӣ мебозад. рушди футбол, хусусан футболи кӯдакон бисёр ман гуфта метавонам ки ба сатҳи баланд варзишгоҳ аз тамрин биромад, бисёр як дараҷаи баланд ба вай шуд. ҳозир мана дастаи мо дар лигаи олӣ баромад карда истодааст. муҳтарам раиси шаҳр бисёр ҳамин футболи кӯдакон ба эътибор дода истоданд. хоҳем ки футбола бардорем. ман фикри шахсӣ фикри худам ки бисёртар футболи кӯдакон ба эътибори ҷиддӣ додан дар кор, мутахассисаи бо таҷрибая ҷалб кардан дар кор. дар ҳамин ҳолат футболи мо ман бовари калон дорам ки рушд меёбад, пеш меравад. дар ду мактаби варзишӣ дарси футбол ба таври доимӣ ба роҳ монда шудааст. қариб дар ҳама манотиқи кишвар футбол ба таври боядушояд роҳандозӣ гардидааст. аммо барои тайёр кардани футболбозони муваффақу таъсиси дастаҳои мукаммали футболӣ албатта фурсату фосила ва маблағҳои зарурӣ лозим аст. чӣ гунае ки мураббиёни футбол мегӯянд, бевосита бо дастгириҳои роҳбарияти шаҳр имкониятҳои мусоид барои футболбозон ба миён омадааст ки онҳо метавонанд дар оянда ҳайати дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшанро мукаммал гардонанд. 4 гурӯҳ мо ба машқ меварзанд. мо ин гурӯҳҳоя 2012 ташкил карда будем. гурӯҳи махсуси футболи кӯдакон муваффақиятҳо бисёр хеле хуб ҳастанд. мана гуфта метавонам ки 2006 дастпарваримон якумин мусобиқаи байналхалқии ҷоми Ферганский долина мегӯяд дар ҷумҳурии Қирғизистон шуда гузашт, шаҳри Баткин. дар ин мусобиқа мо ҷои аввала гирифтем. мо соли таваллудашон 2006 буд. моҳи октябр 2018
дар шаҳри бухоро ҷумҳурии ӯзбекистон соли тавишон 2008-2009 рафта иштирок карда ҷои сеюма гирифта омадем. агар ҳамаша гуфта гузарем, агар муваффақиятҳо бисёр наз мана ба наздики 15 ба бачаҳоямон ҷои дуюма гирифта ва ба финални части ҷумҳуриявӣ ба рохат гирифтаанд. баъд аз оне ки майдончаҳои муосири варзиш бунёд гардид, кори мураббиёни футбол низ осонтар шуд, зеро онҳо метавонанд бе ягон мушкилӣ тарбияи футболбозонро дар чунин маконҳо ба роҳ монанд. дар мактаби варзиши рақами 2 низ тарбияи футболбозон ба роҳ монда шудааст. тибқи барномаҳои муайян намудаи мактаби варзишӣ, дарсҳои футбол ҳамарӯза дар соатҳои муайян гузаронида мешавад. бо талаботу зарурият масъулин баҳри беҳбуд бахшидани шароиту имконоти машқу баргузории сабқатҳо чораҳои муҳими мусоидаткунандаро меандешанд, то солҳои наздик сатҳу сифати бозӣ, ҳунару истеъдоди наврасони ба ин намуд завқмандро бештар созанд. дар маҷмӯъ мушоҳидаҳои мо нишон доданд, ки дар шаҳри Истарафшан вобаста ба имконоти мавҷуда толору майдончаҳо ва дигар иншооти варзишӣ самаранок истифода шуда барои тарбияи варзишгарони ҷавону наврас то ҷои афзалият дода мешавад.